шайх Саъдӣ мега агар ин дарандахӯӣ зи табиатат бимирад, ҳама умр зинда бошӣ бо равони одамият. модарое ки келиноро ғам метин, келинҳое ки пуштоманоро ғам метин, фарзандое ки падароро ғам метин, падарое ки фарзандоро дилгир кардагиен. шайх Саъдӣ мега агар то ҳамин феъли дарандагӣ аз вуҷуди шумо дур нашавад, оли мусалмон не, ман туро одам намешумарам. байни ту мусалмонӣ хеле масофаи дуроза, оли ман туро аввал одам намегум, то агар туро дарандахӯӣ аз байна наравад. пайғамбарам дар ин ҷо як ишора дорад, мега ман лам ярҳами нос ла ярҳамуллоҳ. касе ба банда бигем ба фарзанди одам раҳм намекунад, аллоҳ ҳам ба ӯ раҳм намекунад.